салом додару хоҳаракони азиз, тамошобинони навраси телевизиони Баҳористон. гурӯҳи эҷодии барнома шуморо бо пешниҳоди мавзӯи нав боз ба тамошои машғулияти навбатӣ даъват менамояд. биёед имрӯз якҷоя рӯи лавҳаро бо расми як пингвинча ҳангоми шино ва бозӣ дар рӯи об оромӣ диҳем. шумо ба саршави машғулият омодаед? пас биёед шурӯъ мекунем ба кори эҷодиамон. ана инҷо дар аввал бачаҳо биёед шурӯъ мекунем расми қисми болоии яъне пингвинча аниқтараш калаи пингвинчаро инҷо ҷой медиҳему бо шакли давра монандаш тасвир мекунем. ана инҷо атрофи рухсораҳои он мебошад ки чун пингвинчаи фарби ҳагмаоро нишон додем. акнун метавонем якбора чеҳраашро бо тасвири нӯл ва чашмон ороиш бахшем. акнун ҳоло бошад бачаҳо шурӯъ мекунем тасвири нӯли хурдакаки пингвинро ва бо анамин ишораҳо ҳоло шакли умумии қисми номбаршударо низ тасвир хоҳем кард. ана ҳамин тавр аллакай мо нӯли пингвинро низ бачаҳо рӯи коғаз аниқтараш дар чеҳраи пингвинча тасвир намудем. ҳоло бошад мегузарем ба тасвири чашмони зебою зираки ин пингвинчаи афсонавӣ. бо анамин ишора мо аллакай чашмои пингвинон низ бо шакли умумиашон ва қисми дохилиашон пурра тасвир намудем. ҳоло бошад бо каме ишораи иловагӣ атрофи чашмҳоро ки баъдтар онро бо ранг мо ҷудо месозем яъне ишора кардему гузаштем. акнун ҳоло бошад болои сари пингвинчаро бачаҳои азиз бо тасвири як кӯлоҳи нарм ором медиҳем. ана ҳамин тавр бачаҳо мо дар аввал хати поёниро дар пешонаи пингвин ҷо ишора намуда тасвир кардем. акнун қисми ғафсии пеши кӯлоҳро дар аввал муайян менамоем, атрофи чеҳраи пингвинча тасвир мекунем. хуб баъдан қисми болои аниқтараш қисми асосии кӯлоҳ низ якбора дар сари пингвинча тасвир карда мешавад бо анамин гуна ишораҳо албатта. хуб акнун мегузарем ба қисми поёнӣ ва якбора гарданбандеро низ дар гардани пингвинчаамон тасвир мекунему ин қисмро ҳам пурра ва зебо месозем. инҷо қисми басташуда ва нӯги гарданбанд низ якбора нишон дода шуд. ана ҳамин қанотчаҳои хурдакаку зебояки пингвинчаро низ тасвир мекунем ки ҳамчун даст ба ин пингвинҳо яъне ин қанотҳо хизмат мерасонанд, ёрдам мерасонанд. ва ҳоло бошад бо ишораи дигар қисми пеши гардан ва қафаси синаи пингвинчаро тасвир хоҳем кард. ана ҳамин гуна инҷо якбора боқимонда қисмҳои поёнии бадани пингвинчаро бачаҳо чӣ хеле ки мебинед мо тасвир карда истодаем ва инҷо ба паҳлӯи дигар гузашта қанотчаи хурдакаки дигарро низ якбора ҳамчун даст инҷо тасвир намудему. дар охир бошад чунин панҷаҳои рамзии пойҳои пингвинчаро низ нишон медиҳем. ана ҳамин тавр ва каме қисми пеши бадани онро низ якбора ба назарҳо намоён месозем ки ин низ ҳангоми рангубор баъдан бо фарқият ҷудо карда мешавад. ана ҳамин тавр бачаҳо инҷо мо аллакай расми худи пингвинчаро бо истифода аз қалами оддии пурра тасвир кардем. ҳоло бошад мегузарем ба пурра гардонидани манзарае ки муҳити атрофи онро иҳота намудааст. ана инҷо бачаҳо мо дар аввал чунин як яхпораеро рӯи об тасвир мекунем ки гӯё пингвинчаи тасвир кардаи мо яъне болои он истода рӯи об озод ҳаракат карда истодааст, яъне шино карда истодааст бо он. ва ҳоло қабати ғафсии ин яхпораро низ
бо ҳамин андоза бо ҳамин гуна шакл якбора метавонем ишора созему. баъдан яхпораҳои дигарро низ рӯи оби баҳр тасвир кунем. ана инҷо қисмҳои қафоиро метавонем бо чунин яхпораҳои гуногун ҳаҷму гуногун шакл ороиш мебахшем. боз мегузарем ба паҳлӯи дигар. ва инак ҳоло паҳлӯи дигарро низ бо як-ду яхпораи дигар ором медиҳему. баъдан дар анами қисми пеш ва қисми поёнии коғаз, яъне дар атрофи пингвинча ду моҳичаи зеборо тасвир мекунем, ки гӯё ба хурсандии пингвинча ҳамроҳ шуда онҳо низ бозӣ намуда истодаанд. ана инҷо моҳичаи аввал қариб ки бо пуррагӣ тасвир карда шуд. ниҳоят думи онро низ нишон медиҳем ва хеле ки мебинед моҳиҳо қисман дохили об қарор доранд. акнун моҳичаи дигарро бошад ба тарафи боло ки он яъне ҳаракат карда аз об боло паридааст рӯи об тасвир мекунем ва ин бошад бо таври хурдтар, яъне каме майдатар нишон дода мешавад. ва инҷо чашми хурдакаки моҳичаи навбатиро низ тасвир кардему. баъдан чунин болчаҳои хурдакакро бо думи моҳича пурра ва зебо месозем. ана ҳамин гуна ҳар ҷо мавҷҳои рӯи обро низ биёед бачаҳо ишора мекунем, ба назарҳо намоён месозем. баъдан сатҳи обро нишон медиҳем. акнун ана инҷо дар атроф, яъне гӯё аз дур намоён мо қаторкӯҳҳоро тасвир мекунем, ки онҳо дар фасли сармо албатта барфпӯш мебошанд. ана ҳамин гуна бачаҳо инҷо мо гӯё ки атрофи пингвинчаро якбора бо тасвири кӯҳҳои баланд ва инчунин пиряхҳои азимҷуса ороиш додем. акнун мегузарем ба пурра ва зебо гардонидани фазои манзараи тасвир кардаамон. инҷо бошад танҳо як чанд абр пораҳоро тасвир мекунему. халос. ана ҳамин тавр бачаҳо инҷо мо тасвири лавҳамонро бо истифода аз қалами ёди пурра ба анҷом расондем. ҳоло бошад якҷоя шурӯъ мекунем ба рангуборӣ он ва албатта мо бояд дар аввал мӯи қалами хурд ва ранги дилхоҳро омода созем. ана ҳамин тавр мо дар аввал аз ранги сурх истифода мебарем. акнун бо ин ранг бошад бачаҳо мо дар аввал кӯлоҳи сари пингвинчаро рангу бор менамоем. ана ҳамин гуна аллакай кӯлоҳи сари пингвин бо ин ранг пурра рангпӯш карда шуд. ва акнун каме ишораи хурдакакро дохили даҳон, аниқтараш дохили нӯли пингвинча низ метавонем ишора созем. акнун ҳоло бошад бо истифода аз ранги норинҷӣ мегузарем ба рангубори нӯли хурдакаки пингвин. ана инҷо аз ранги норинҷӣ гирифта болои шиша мегузорем, яъне омода месозем. инак шурӯъ мекунем рангубори нӯли пингвинчаро. ана ҳамин тавр аллакай нӯли пингвин бо ин ранг пурра карда шуд. ва акнун биёед якбора бачаҳо мегузарем ба қисми панҷаҳои пойҳои пингвинча ва ин қисмро низ албатта бо ранги норинҷӣ пурра рангубор карда рӯйпӯш месозем. акнун ҳоло бошад мо мегузарем ба рангубори чашмони хурдакаки пингвин. ва барои ин бошад албатта аз ранги сиёҳ истифода мебарем. ва чӣ хеле ки мебинед бачаҳо, мо инҷо танҳо дохили чашмони пингвинро бо ранги сиёҳ ишора кардему. халос. ва нуқтачаеро беранг ҳамчун қисми ҷиллодиҳанда дар дохили чашми пингвин гузоштем. акнун биёед бачаҳо, мо аз ранги сабз истифода мебарем ва ин рангро ҳам бояд дар аввал омезиш диҳем. ана инҷо ранги сабз низ тайёр карда шуд.
акнун бо ин ранги тайёр кардаам бачаҳо мо мегузарем ба рангу бори ана ҳамин қисм яъне гарданбанди пингвинча. ана ҳамин тавр мо дар аввал нӯги гарданбандро чӣ хеле ки мебинед бо ранги сабз рӯи пӯш намудем. акнун мегузарем ба қисмҳои боқӣ монда ва пурра ин қисмро мо рангу бор карда ором медиҳем. акнун биёед бачаҳо мо боқӣ монда қисмҳои бадани пингвинчаро бо истифода аз рангҳои торик аниқтараш бо омезиши рангҳои кабуд ва сиёҳ яъне бо омезиши ин ду ранг рангу бор мекунему пурра месозем. ва ногуфта намонад ки мо бояд ҳангоми рангубори ин қисмҳо яъне ҳангоми рангубори чеҳраи пингвинча ки инҷо атрофи чашм ва нӯлён мебошад хело ҳам эҳтиёткорона амал намоем то қисмҳои номбаршударо бо ин ранги торик рӯйпӯш насозем. ана инҷо қисми марказии чеҳраи пингвинро бо ранги торик рангубор намуда истодаем ва ҳоло бошад мегузарем ба канори дигар ва атрофи чашми дигарро низ зебо мегардонем. ана ҳамин гуна ва каме торикиҳоро акнун атрофи рухсораҳои пингвинча яъне атрофи чеҳрааш ишора мекунему халос. боз мегузарем ба қисмҳои поёнӣ. ана инҷо бошад қаноти хурдакакиёро низ якбора мо пурра рангу бор намуда истодаем. ана акнун бачаҳо ҳоло бошад биёед акнун бори дигар боз аз ранги торик гирифта рангу борро дар бадани пингвинча идома медиҳем. дар аввал паҳлӯи чапро мо бо ин ранг рӯйпӯш месозем. гирифтани ранг аз нав дубли нав. ана инҷо бачаҳо мо аллакай як паҳлӯи бадани пингвинчаро рангубор намуда истодаем. ҳоло бошад бори дигар аз ранги тоза мегирему қисмҳои боқӣ мондаро низ ором медиҳем. акнун бачаҳо мегузарем ба паҳлӯи дигар ва қаноти хурдакакро дар паҳлӯи дигари бадани пингвинча низ якбора рангу бор карда ороиш мебахшем ва каме сафедиро низ инҷо дохили қанотчааш метавонем гузорем. ана ҳамин тавр. ва акнун каме торикиро ана инҷо зери қафаси синаи пингвинча мо ишора мекунему халос. акнун мегузарем ба рангубори моҳичаҳои тасвир карда ки онҳо ҳоло бо ранги зард пӯшонида мешаванд. ана мегуна ранги зардро низ бояд дар аввал тайёр кунем. инак шурӯъ мекунем рангубори моҳичаи аввалро яъне моҳичаи якум. ана мегуна бачаҳо инҷо бадани моҳичаи аввал қисман ки аз об берун аст қисми поёниашро каме бо таври маҳинтар мо рангубор мекунем ва якбора мегузарем ба рангубори моҳии навбатӣ. моҳичаи дуюмро бошад метавонем пурра бо ин ранг рӯйпӯш намоем. ана ҳамин гуна. акнун барои пурратар гардондани ин моҳичаҳо бачаҳо биёед аз ранги сурх истифода мебарем ва ҳамин гуна дар аввал лабҳои ин моҳичаҳои тасвиршударо мо бо ранги сурх ишора месозему баъдан ҳар ҷо қисмҳои бадани онҳоро ишора карда зебову рангинтар мегардонем. ана ҳамин гуна ва каме ишораи хурдакаки дигарро дар бадани моҳичаи навбатӣ низ метавонем нишон диҳему онро ҳам зебо созем. акнун бачаҳо биёед мо барои рангубори оби баҳр аз ранги кабуд ториктар истифода мебарем ва инчунин метавонем мӯи қалами калонтарро гирем. ана мегуна бачаҳо инҷо мо ранги номбурдаро низ болои шиша тайёр мекунем дар аввал.
акнун бо ин ранг бошад бачаҳо чӣ хеле ки мебинед мо дар аввал оби баҳрро бо таври ториктар яъне пурра рангу бор менамоем. ана ҳамин тавр мо атрофи моҳичаҳои тасвиршуда ва яхпораҳоро бачаҳои азиз бояд нозукона рангу бор кунем то ин қисмҳои тасвиршударо бо ранги кабуд рӯи пӯшт насозем, чунки онҳо бадтар бо ранги хоси худ боз рангу бор карда мешаванд. акнун ана ҳамин тавр инҷо мо каме дар қисми пеш низ рангу борро яъне идома медиҳему боз аз ранги тоза мегирем ва боқимонда қисмҳоро низ рӯи оби баҳр гӯё ранг пӯш карда пурра месозем. ва ана ҳамин гуна бачаҳо инҷо мо аллакай қисми боқимондаро низ дар рӯи об чӣ хеле ки мебинед якбора бо ранги кабуд яъне бо таври ториктар рангу бор карда ба анҷом расонидем. акнун ҳоло бошад бачаҳо мо аз ранги кабуд каме маҳинтар истифода бурда якбора анамин яхпораҳоро ҳарҷо ишора мекунем бо ин ранг. аниқтараш бо ин ранг бачаҳо чӣ хеле ки мебинед мо инҷо қабати ин яхпораҳо яъне ғафсии яхпораҳоро муайян намуда истодаем ва қисмҳои соя ва торикии онҳоро ба назарҳо намоён гардонида истодаем ва инчунин рӯи онҳоро низ ҳарҷо метавонем ишора карда пурра ва зеботар созем. акнун бо ҳамин ранг ҳоло мо мегузарем ба рангу бори анамин қаторкӯҳҳо ва инчунин пиряхҳо ки гӯё аз дур ба мо намоёнанд. акнун барои идомаи рангу бор биёед бачаҳо бори дигар боз аз ранги тоза яъне аз ранги кабуд мегирему мегузарем ба паҳлӯи дигар ва соягиву торикиҳоро дар ин қисмҳо низ ҳарҷо ба назарҳо намоён мегардонем. акнун инҷо бачаҳо танҳо ана ҳамин фазои манзараамон боқӣ мондааст ки ҳоло мо бо ишора ва рангубори ин абрпораҳои хурдакак яъне қисми фазоро ҳам дар лавҳаи худ пурра месозему зебо мегардонем ва кунҷҳои болоиро бошад дар фазо каме ишора мекунем то ба назарҳо фазо низ намоён гардад. ана ҳамин тавр бачаҳо мо рангубори амаламонро пурра ба анҷом расонидем. имрӯз мо бо шумо якҷоя бо истифода аз рангҳои обӣ рӯи лавҳаро бо расми як пингвинча ҳангоми шино ва бозӣ дар рӯи об оро додем. дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. хайр бачаҳои азиз, шоду пирӯз бошед.